Торики, ки айда барам бугу номи чӣ, бугу бару чӣ, айдаму мегарди ту гӯё ки ҷин базе ба ҷину. Монанди даву, механдидару, мефурад медонум вақте номи ӯ, сад бор такрор мешавад дар як рӯз. Ҳей, эй, дар як калима, ними дили ман, эмали ман, нигусини ман, нафаси ман, туд медиҳанд ту шираи ман. Ки мегирад ба ки метиҳад ба ки рақимаду ки ахират ки ту хират ки гирифтира. Ту кушти ма мурдум, ту гӯшти ма курум. Ту хости ту дорӣ, ма хостум надорум. Касе да касе насиб мешавад, касе орзу, касе ба дард. Пас ки ту мард, мегану мард, муоша гирифту кадаку зар, кадаку зар. баъди ҷудоӣ мекунад кори бад, та падар лаънат, ба модар заҳмат, ба умед калон кардан гуле ки дар ухи худ зад. ма хотири орзуҳум як ба як задам ба дард. Буги ту барда, бугу ду чандта марда, ману марду майла, калити дилта ёфтум ахир дар дасти кор. дуруға механди леку би чашмраи дур. мо мехом нахоҳи чизе ки мехоҳау нафс. кадом рӯз мешасер эбазеба ки белаус. қадами нав раи нав нав бака фикра. ту буди моя зита, ту буди моя зита. Ту кушти ма мурдум, ту гӯшти ма курум. Ту хости ту дорӣ, ма хостум надорум.